дар вазни то 52 кило зафар ёфтанд. акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба нерӯсанҷиҳои паҳлавонони вазнашон. абонувон ой Мадина Қурбонзода ба майдон омаданд. гулдухтари бо ҳунари тоҷикистонӣ дар вазни то 52 кило. Мадина аз дақиқаи аввал бисёр ҳам руҷӯъ мекунад барои музаффарият, имтиёзи нахустин. Мадина Қурбонзода ҳунари хеле хуб ҳам дорад. баростӣ ибтидои истеъдодаш хеле ҳам воло, боз ҳам арзёбӣ мегардад ин фурсат. Айпон яке лаҳазотеро ки юко ва зарибаҳо гузорӣ кард овар ки руҷӯъ намуд ва ишора кард ки вақти ман фикр мекунам ки ин бале ҳақиқатан ҳам имтиёзи шоиста ва арзандаи ипон ҳам буд. овар андаке ба саросима гиро дод. Қурбонзода Мадина гулдухтари азиз ва зебои тоҷикистонӣ дар ин дидор дар дақиқаи аввал зафар ёфт. хеле хубу шоиставу олӣ ва ба марҳилаи дигар рафт. аҳсанаш мегӯем ва Мадинае ки бисёр ҳам дар 3 соли охир аз худ як истеъдод ва маҳорат ё маълакаи арзандаро нишон дод. дар даври аввал озод буд ва Таганова санҷӣ мекунад. Брандине Понт ана ҳамин чеҳраи тоҷикона доштаи сафедпӯши 26 солаи Фаронса. Мадина таҷрибаи камтар дорад. 99 рақобати нуфузи ҷаҳониро то ин муддат Понт анҷом додааст. 99 рақобат. аз ин миқдор чӣ гӯем нерӯсанҷиҳо таҷрибааш аз ҳама бештар дар мусобиқоти гранд-слам аст. Понтро 3 бор медали тиллои мусобиқоти гранд-сламро ба гардан овехтааст. 4 бори дигар барандаи медали биринҷӣ дар ҳамин мусобиқаи сайри ҷудои ҷаҳони гранд-слам гардидааст. дар қаҳрамонии Аврупо 2 бор ба финал рафт, ҷои дуюм медали нуқра гирифт. 1 бор барандаи медали тиллои мусобиқоти гран-при ва воқеан ҳам музаффарияташ дар сайри ҷаҳони ҷудои гран-при ва гранд-слам, махсусан гранд-слам хеле хубу олӣ ва шоиста ҳам ҳаст. Мадина ой як лаҳзаи ҳаракати Понт ҳам ташвишовар буд, аммо Мадинаи мо аз ин ҳолат худро раҳо карда тавонист. Мадина бо оҳистагӣ корашро беҳ мекунад. дар даври аввал озод буд. Таганова як духтари туркманистониро ҳам дар дидори баъдиаш ноком кард. бори 26 аст ки берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат меварзад. дар ҷоми кушоди Аврупо дар Тбилиси 12 апрели соли 2025 барандаи медали биринҷӣ шуд. дар Анталия ҳам дар ҷоми кушоди Аврупо марти соли 2005 ҳамин натиҷаро ба даст оварда буд. дар ҷоми Осиё миёни ҷавонон апрели соли сипаришуда барои медали биринҷӣ мубориза бурд, аммо ноком шуд. Қурбонзода Мадина фаъолияти варзишии худро аз деҳот шурӯъ кард. аз деҳаи Кадучии ноҳияи Вусе. падараш ки чун ба варзиш майлу рағбати алоҳида дошт, ормонҳои амалӣ нашудаи худро хост ки дар симои духтараш бубинад. ӯро тарбия кард. дар миёни наврасон хеле ҳам маҳорати хуб дар майдонҳои гӯштин як чеҳраи мондагор буд. ба шаҳр даъват гардид. сипас дар кони дар маҷмаи варзишии Кангурти шаҳри Душанбе таи чанд сол алон ҳам тамрин дорад.
ва мураббиёни барҷастаи мунтахаби ҷудои кишвар ҳам ба истеъдоди ин бону мароғ зоҳир карданд, ин чеҳраро ба ҳайати мунтахаб даъват карданд ва баъдан бо тавсияи мураббиёни барҷаста ҳам Эргаш ва ҳам Фотеҳ Маҳмадбековҳо, Муҳаммад Мурод Абдураҳмону ва чандин афроде ки вобаста ба корҳои омодагии мунтахаби Тоҷикистон тамринҳо баргузор карданд, дар ин миён Мадина Қурбонзода ҳам буд. ҳоло мебинем ки дар дақиқаи охирин аз ин чеҳраи номошнои қораи Аврупо ҳам гӯем. бале, имтиёз ситонидан наметавонад, рақобаташ ҳам баробар аст, хеле хуб. як бор фишор дод ки Кондро огоҳӣ диҳанд. аҳсан ба Мадина. марҳилаи 4-1 ниҳоӣ аст. Қурбонзода Мадина ҳоло аз камарбанди рақиб хубтар доштааст. акнун берун шудани майдон ин тақозои дигар аст. бале, ана ҳамин ҳолате ки ба ӯ ҳам шидо доданд. 12 сонияи дигар. Мадина ҷавонтар аст баростӣ, ҳам аз ҳисоби таҷриба, ҳам аз ҳисоби сину сол ки хеле хурд аст. дар муқовимати ин чеҳраҳо истодагарӣ карданаш хеле мушкил. ба ин нигоҳ накардам, Мадина ҳунари хуб нишон дод. акнун ба вақти изофа таваҷҷӯҳ мекунем барои имтиёзи тиллоӣ ки кор чӣ гуна сурат мегирад. Қурбонзода барои қапидани гиребони рақиб имкон барояш фароҳам мегардад. ба акнун дастӣ ҳарифро фишор дод, ба усули дигар руҷӯъ кард. иҷрои амале ки дар ин маврид акнун худ зери чанголи рақиб монд. чӣ ҳолате ки рух дода. ана ҳамон иҷрои амалҳое ки дар ҳолати рост будананд. бояд андешаи онро кард ки баъд аз афтидан кор чӣ гуна сомон меёбад. тарзи иҷрои амал дар ҳолати рост будан чӣ гуна асту ниҳояти кор чӣ мешавад. ягон камӣ надошт дар банду баст, дар иҷро, дар амал, дар кор. ин ашкҳои Мадина дақиқан ҳам ашкҳои нангу номус аст. воқеан ҳам ягон камбудӣ надошт. ростӣ ҳатто афзалӣ ҳам дошт. аз иштибоҳи ҳолати рост буда ки худ зери чанголи рақиб монд. ин ҳолат ҳам ба заҳмати рақибаш ба миён наомад, ба даст наомад. пон ин фурсатро комилан ҳам интизор набуд. бинед ки амал чӣ гуна ба вуқӯъ пайваст. акнун ин ормони охирин нест. Мадина дар рақобати тасаллубахш ширкат меварзад. агар бахташ омад кунаду зафар ёбад, ба даври баъдӣ барои медали биринҷӣ мубориза хоҳад бурд. аммо аз иштирок дар марҳилаи ниҳоӣ маҳрум шуд. барои таваҷҷӯҳатон ташаккур мегӯем ки тӯли 2 соат моро ҳамроҳӣ кардед ва боз ҳам тавзеҳоти мо аз сабқатҳои варзишгарон аз мусобиқоти гранд-слам идома меёбад ки корро дар ин самт Амонуллозода Сорбом
دوستداران هواداران گوشتین جودو، نفرانی که امروز رقابت پهلوانان تاجیکستانی را توجه می‌کردند، اکنون مدینه قربانزاده بانوی 17 ساله تاجیکستانی بر مقابل بانوی 23 ساله جمهوری مردمی چین سیان سیوژی میروسنجی میکند و این رقابت هم خیلی جالب خواهد بود. در مقام 115 رده‌بندی جهانی قرار گرفته است مدینه قربانزاده از تاجیکستان، دوستان بالش از ونگریا این رقابت را حکمی میکند. مدینه قربانزاده بانوی 17 ساله تاجیکستانی بسیار هم پر انرژی است و زیر کفکوبی های مخلصان و میدان وارد می شود. اگر امروز مدینه جایزه‌دار گردد، نخستین بانوی در تاریخ جودوی تاجیکستان خواهد شد که از مسابقات گرند اسلم نتیجه به دست می‌آورد و این هم باشد بانوی 23 ساله جمهوری مردمی چین که در کارنامه‌اش نتیجه ندارد. مدینه قربانزاده باشد از جام آسیای نورسان و جوانان نتیجه های شایان را هم به دست آورده است. خوب رقابت آغاز می‌گردد دوستان ارجمند. مدینه قربانزاده تاجیکستان سفید پوش است و حریفش از جمهوری مردمی چین یان سیونچی. خوب توجه میکنیم امروز بسیار هم روحیه بلند داشت، در میدان خود را خوب نشان میداد مدینه قربانزاده، ولی هلاکی درونه را باید به حریف نگذارد. اثری آستین داشت از بسیار مستحکم پهلوانی ما، ولی توجه پهلوانی جمهوری مردمی چین از بالا داشتن است که این موقعیت خیلی خطرناک است. از همین لحاظ مدینه باید همین طرف را به حریف ندهد، از بالا داشتن نگذارد باید مدینه. خب نتوانست و توجه برای نگاه داشتن حریف در زمین نه. خب مدینه قربانزاده دوستان ارجمند امروز از در گروه دی رقابت را شروع کرد. از دوره دوم بر مقابل جنرین انیقترش تاگانووا از ترکمنستان را شکست داد. در مرحله چهارگانه‌ای از پوند بلندین شکست خورد. با مرحله تسلو بخش آمد که آنجا زوحال جمعه و از تاجیکستان را ناکام کرد، بعدا به این مرحله آمد. خب اکنون ما هنرنمایی مدینه را میبینیم. اینجا شیدا اکنون گوشتان بالش به هر دو میدهد چون گوشتین نگرفتند، همان دستزنی های بیودایی که داشتند و همین خاطر به هر دو شیدا میدهد داور. ولی خب اینجا باز پس گرفته می شود، شیدایی که به مدینه قربانزاده داده شد. بیشتر توجه یان به هلاکی درون است و سمتی میخواستش از بالا داشتن و نه به این شکل دشوارتر است مدینه. او میخواست با سر کیت پرتاب کند، ولی عموما در همین حالت موفق شدن خیلی دشوار بود. فشار میارد به حریف و اما اجرای اصول نیست، تنها داشته ایستادن. نزدیک بود، کمی دیگر نرسید، کمی دیگر سرعت نرسید برای مدینه، وگرنه میتوانست که اینجا امتیازی حداقل یک را به دست بیارد. به هر حال خوب است هنرنمایی مدینه قربانزاده. انا همین حالت سر زانو نشست ولی کمی دیگر سرعت نرسید. اما اینجا یک است کو نه شیدای دوم و بانوی کشور چین. شیدای دوم این باز بر سودی مدینه خواهد بود، اما گپسری آن است که همین گونه فشار را بیشتر کند. معلوم است که بیشتر با یک روش میخواهد استفاده کند مدینه با سر زانو نشستن. اما پرتافته که بر مقابل پهلوان بانوی ترکمنستانی داشت بسیار عالی بود، فند زیبایی داشت از هلاکی درون مدینه و همین گونه حالت را منتظر هستیم بود. ولی همین موقعی از بالا به حریف اجازه دادن بسیار خطرناک است برای قربانزاده و دفاع هم باید کند. خب
дар ҳолати кор дар замин чандон фаъол нест. паҳлавони мо гумон мекунам худашон хуб медонад. Мадина аз умраи он бонувоне аст ки аз сифр оғоз кардааст. аз қадамҳои аввал аз сифр паҳлавониро шурӯъ кардааст. аввалан дар гӯшинҳои майдонӣ ва баъдан бубинед дар мусобиқоти расмии риштаи ҷудо худро нишон медиҳад. ба ҳар ду агар шидо бошад ин муваффақияти мо хоҳад буд. на як шонси дигар медиҳад ба ҳарифи Мадина довар. вале агар Мадина ҳамин ҳоло истифода кунад ки дарунаи зебоеро ки дошт, вале аз боло ба ҳариф мавқеъ нагузорад. имтиёзи Юко дар ҳолати асайкоме нигоҳ медорад ҳарифро. Мадина Қурбонзода бисёр шонси хубест барои ин бонуи наврустаи тоҷикистонӣ. сонияҳо аллакай Юко ба вазари табдил меёбад. қадам ба қадам наздик мешавем ба нахустин медали бонувони Тоҷикистон аз мусобиқоти Гранд Слам. пирӯзӣ муборак бошад барои Мадина Қурбонзода ки акнун дар айёми наврасиаш дар ҳоле ки айни ҳол ғунчаи навруста аст ба гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф мегардад. Мадина нахустин бонуе дар таърихи ҷудои Тоҷикистон аст ки нишони биринҷиро аз грандсламҳо ба даст меорад. ин пирӯзӣ муборак бошад. нахустин шуда дастфишурӣ мекунад бо мураббияш ва ин акнун фикр мекунам падараш аст ки ӯро оғӯш мекунад. воқеан чӣ ҷои ифтихор аст, чӣ ҷои ифтихор аст ки ин бону бо матонату далериву ҷасурияш миллатро муаррифӣ мекунад ва чӣ гуна амалкарди олӣ дошт. дар ҳамин ҳолат Мадина зидди ҳамларо истифода кард, бо фишори даст имтиёзи Юкоро ба даст овард ва ҳамин тавр дар ҳолати асайкоми ҳарифро нигоҳ медорад ва дастоварди бузургро барои ҷудои Тоҷикистон, барои он муҳаббати мухлисоне ки инҷо буданд таъмин мекунад. муборак бошад. қадамҳои устувор барои бонувони муваффақ, барои он нафароне ки дар ҷудо фаъолият мекунанд. акнун мо дигар гуфта метавонем ки мо дар риштаи ҷудо миёни бонувон муваффақ шуда истодаем. инро Мадина Қурбонзода исбот кард. ба ашкам меразад. ин ашки шодӣ аст. албатта Мадина печ аз ин рақобат ҳам иброз дошта буд ки ман кӯшиш мекунам ки дар мубориза барои нишони биринҷӣ худро ба таври шоиста нишон бидиҳам ва ҳамин тавр ҳам шуд. албатта ифтихор аст. чаро падар ифтихор накунад ки як гул духтараш номбардори ватан аст, номбардори миллат аст. чӣ гуна воқеан ҳам як эҳсоси баланд падарро фаро мегирад. моли паҳлавонони Тоҷикистон шуд. таваҷҷӯҳ ба маросими тақдими ҷоизаҳо ба бонувони вазни то 52 килограмм ки инҷо Мадина Қурбонзода аз Тоҷикистон ҷоизадор аст. муовини Шабнам Раимзода, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамроҳи Эркин Латипов, генерали Федерасияи ҷудои Тоҷикистон ҷоизаҳоро тақдим мекунад. хуб, Мадина Қурбонзода бонуи муваффақи Тоҷикистон таърихсозӣ кард. нахустин нафаре шуд ки аз миёни бонувони тоҷик ба гирифтани нишони биринҷии Гранд Слам дар таърих мушарраф гардид бо ҳамроҳи Понт Бландин аз кишвари Фаронса. ин бошад Муҳайё Аҳматова аз кишвари Ӯзбекистон нишони нуқраро молӣ хуб мекунад. Бучард Амандин бори нуҳум ҳамин медали зарини Гранд Сламро ба Париж мебарад. дар маҷмӯъ аз ҳама мусобиқоти фасли Гранд Слам дар назар дорам.
Gratuluję i na co potrafi, bo Maciej Congratulations, Dushanbe Gansen medalists, women under 52 kilo. Gold medalist in this category.